салом бинандагони азиз, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоъоти навид аст. мустақиман манзури шумо. дар студия ҳабибаи комил ва сурдатарҷумон Авранг Қамаров. ҳавзаҳои участкаҳои интихоботӣ барои қабули интихобкунандагон дар Тоҷикистон омода мешаванд. дар ноҳияи Темурмалик ин ҷараёнро масъулони комиссияҳои ҳавзавию участкавӣ назорат доранд. суду зиёни сардиҳои мавсимӣ ин аён ба нафи барзгарон аст. боришоти рӯзҳои охир боғдорони Турсунзодаро хушҳол кард. намноки кам буд, ҳаракат карда ҳамун яхоб додем. Абуалӣ ибни Сино, мутафаккири абадзиндаи тоҷик, ҳамоиши синошиносони машҳур дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон. ӯ як тоҷикзабонист, зодаи Бухоро аст. хунхори Тарросӣ ба Хуҷанд рафт. ҳунармандони театри давлатии Академияи драмавӣ ба номи Лоҳутӣ бо ин дастовез меҳмони сокинони ин шаҳри бостонӣ шуданд. аввалин бор аст ки шумо ба хонаи мо ташриф меоред ва мо намегузорем ки шумо худро дар инҷо нороҳат ҳис кунед. бифармоед. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қонунҳое ки Маҷлиси намояндагон ва Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул ва ҷонибдорӣ намуданд имзо гузоштанд. қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мораторӣ ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ дар бораи истеҳсолоти органикӣ, қонунҳо оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонунҳо дар бораи рӯзҳои ид, дар бораи хизматрасониҳои давлатӣ ва ба кодекси андоз аз ҷумлаи онҳо мебошанд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мораторӣ ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ба иҷрои дастуру супоришҳое ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 28 декабри соли 2024 ва фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи эълон намудани мораторӣ ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ равона шудааст. тибқи қонуни мазкур ҳамаи намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ба истиснои санҷишҳои мақомоти андоз манъ шудааст. мораторӣ бо мақсади дастгирии давлатии соҳибкорӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид ба рушди соҳибкорию сармоягузорӣ равона мешавад. бо мақсади гиромидошти суннатҳои миллӣ, эҳёи расму оинҳои бостонии мардуми тоҷик ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид илова ворид гардидааст ки тибқи он ҳар сол 1 июл иди тиргон ҷашн гирифта мешавад. қонунҳои ба имзо расида барои таъмини рушди устувору бусуръати иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии кишвар, фароҳам овардани заминаи ҳуқуқӣ барои анҷом додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ, дастгирии давлатии соҳибкорӣ, эҳёи расму оинҳои миллӣ ва беҳдошти зиндагии мардум равона шуданд. матни пурраи қонунҳо дар матбуот нашр мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ба маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботӣ дар пешистодаи парлумонӣ омодагӣ мегиранд. сокинон бо иштироки фаъолонаи худ метавонанд барои дар сатҳи баланд баргузор гардидани интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои вакилони халқ саҳм гузоранд. аз рафти омодагиҳои ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ дар ноҳияи Темурмалик ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. дар ҳавзаи интихоботии Темурмалик 57 чун дар дигар ҳавзаҳои интихоботӣ ба интихоботи дар пешистода омодагӣ мегиранд. дар кӯчаи маҳаллаҳо ва гузашту хиёбонҳои ноҳия шиёру овезаҳо оид ба интихобот насб карда шудааст. участкаҳои интихоботӣ низ ҳуҷраҳои овоздиҳӣ, хонаи модару кӯдак ва нуқтаҳои тиббиро омода карданд. аъзоёни участкаҳо ҳамарӯза барои дар сатҳи баланд доир намудани интихобот кӯшиш ба харҷ медиҳанд. дар участкаи интихоботӣ рақами 1 рудаки 1 خب 2086 интихобкунандагон ба қайд гирифта шудааст. ҳолати омодагиё ба интихобот ба пуррагии мо дар ҳолати тайёрӣ ҳастем. аъзоёни комиссияи участка интихоботӣ
дар байни мардум корҳои фаҳмондадиро бурда истоданд. мо боварӣ дорем ки дар рӯзи интихобот ба пуррагӣ ҳама омада ба номзади арзандаи худ овози худро медиҳанд. дар участка интихоботии рақами 2 ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ҷойгир шудааст, шароити мусоид барои гузаронидани интихобот фароҳам мебошад. аз ҳавза ба участка тамоми дастурамалҳо ва дигар ҳуҷҷатҳои лозима доир ба интихобот дастрас гардидааст. ҳар як аъзои участка ҷой ва кори худро нағз медонад ва рӯйхати интихобкунандагонро кӯча ва кӯча ва маҳаллаҳо ҷудо намуданд. ба шахсоне ки бори аввал ҳуқуқи дар интихобот иштирок карданро пайдо намуданд, корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. шумораи умумии интихобкунандагон дар участка интихоботии рақами 2 1777 нафар мебошад ки ба участка ворид шудааст рӯйхат ва ба ҳавзаи ноҳияӣ пешниҳод шудааст. аз ҳавзаи интихоботии марказии ноҳия гӯшаҳои иттилоотӣ ба аъзои комиссияи интихоботии участка интихоботии рақами 2 дастрас карда шудааст ва ба аъзоёни комиссияҳо фаҳмондадии оид ба интихобот фаҳмондадӣ гузаронида шуд. то баргузории интихобот камтар аз 20 рӯз боқӣ мондааст ва аъзоёни ҳавзаи участкаҳо кӯшиш бар он доранд ки сатҳи огаҳии интихобкунандагонро бештар намоянд ва иштироки фаъоли онҳоро дар ин маъракаи сиёсӣ таъмин кунанд. ширинҷон сафарзода, сайфиддин исмоилов аз ноҳияи темурмалик барои барномаи Навид. ҷиҳати ошноӣ бо раванди тадбирҳои саҳроӣ дар соҳаи кишоварзӣ, гурӯҳи кории ҳукумати мамлакат аз як қатор хоҷагиҳои деҳқонӣ ва кооперативҳои истеҳсолии шаҳри Ҳисор боздид намуд. зимни ин боздид аъзои ҳайати мазкур бо ҷараёни кишти баҳорӣ, ҷобаргузории зироатҳо, истифодаи самараноки замин ва баланд бардоштани ҳосилнокӣ, инчунин бартараф намудани мушкилоти соҳа шинос гардиданд. муовини сарвазири мамлакат Сулаймон Зиёзода бо ҳайати гурӯҳи кории ҷиҳати шиносоӣ бо ҳолати соҳаи кишоварзии ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ба шаҳри Ҳисор ташриф оварда, нахуст аз фаъолияти кории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Латиф Муродов дидан намуданд. таъкид гардид ки беҳтар гаштани нави зироатҳои кишоварзӣ ба тухмипарварӣ алоқамандӣ зиёд дошта, сифатнокии тухмии зироатҳо яке аз омилҳои муҳимтарини ҳосилнокӣ ба ҳисоб меравад. иқлими Тоҷикистон барои тухмипарварӣ мусоид буда, мо бояд бозорҳои дохилиро бо тухмиҳои хушсифати ватанӣ таъмин намоем. ҳамчунин ҳайати сито дар деҳаи чаманистони ҷамоати деҳоти Сомон аз гармхонаи навтаъсис ки дар майдони 2 гектар бунёд ёфтааст дидан карда, ба соҳибкорони ватанӣ ҷиҳати дастгирӣ аз таъмини ҳадафи сеюми стратегии кишвар, яъне ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва таъсиси зиёда аз 50 ҷойи корӣ ба сокинони маҳаллӣ изҳори сипос намуданд. дар идома ҳайати ситод аз рафти корҳои саҳроии ҷамоатҳои деҳоти Ҳисор ва Дурбат дидан намуда, аз ҷараёни кишти картошка дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди 50-солагии Октябр шинос гардиданд. ҳамчунин дар раванди суҳбат бо кишоварзон ҷиҳати истифодаи дурусти самараноки ҳар ваҷаб замин ва риояи қоидаҳои агротехникаи кишти зироат маслиҳатҳои муфид доданд. боғи интенсивӣ ва ниҳолпарварии тадқиқотӣ ва таҷрибавӣ ба номи боғи дӯстии Тоҷикистону Туркия ки дар корхонаи воҳиди таълимии таҷрибавии Ҳисори Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон воқеъ гардидааст, ҳайати корӣ бо донишҷӯёни таҷрибаомӯз вохӯрӣ намуда, қоидаву усулҳои дурусти буриши ниҳолҳоро тавсия доданд. ضمن ملاقات با متخصصان ساحه کشاورزی در تالار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار، معاون سروزیر مملکت از وضع سیاسی جهان یادآور شده، ناآرام گردیدن سیاره و نزاع‌های مسلحانه در بعضی از منطقه‌ها را یکی از عامل‌های اساسی بحران آذوقه‌واری معنی داد نمود. حاضرین را به درک تأثیر منفی عامل‌های بیرونه که تنها با تکیه به سیاست عاقلانه و دوربینانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان و عزم و تلاش قوی مردم کشور می‌توانیم در مقابل آن ایستادگی نماییم، راهنمایی کرد. امروز در وزارت کارهای خارجی مملکت نشست مطبوعاتی برگزار گردید. اطلاع داده شد که صاحب استقلالی کشور ثمرآور بوده. امروز جمهوری تاجیکستان با 186 کشور جهان روابط دیپلماتی برقرار نموده است. روند گسترش روابط با کشورهای منطقه آسیا و اقیانوس آرام فعالانه ادامه دارد. در برابر این همکاری تاجیکستان با کشورهای اروپا و آمریکا بخش‌های گوناگون را در بر گرفته تحکیم می‌یابد. افزود
Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар ин давра бо Қатар, Қазоқистон, Озарбойҷон, Австрия, Олмон, Италия, Туркия, Кувайт, Миср ва Хорватия ҳамоишҳои тиҷоратӣ ва сайёҳӣ доир гардида, дар натиҷаи онҳо санадҳо оид ба ҳамкории ширкатҳои ватанию хориҷӣ ба имзо расиданд. ҳамчунин соли 2024 ҷаласаҳои муштараки комиссияҳои иқтисодии байниҳукуматии Тоҷикистон бо Узбекистон, Чин, Туркия, Қазоқистон, Русия, Эрон, Туркманистон, Арабистони Саудӣ, Миср, Покистон ва Озарбойҷон дар бахшҳои иқтисоду тиҷорат, саноату нақлиёт, кишоварзӣ, энергетика, гуманитарӣ, инчунин варзишу сайёҳӣ баргузор шуданд ки ин омил боиси рушду ҳамкориҳои мутақобилан судманди ҷонибҳо гардид. соли 2024 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба беш аз 153 миллиард сомонӣ ва суръати рушди воқеии он ба 8.4% расонида шудааст. ин маълумот дар нишасти хабарии Вазорати рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон баён гардид. дар натиҷаи амалигардонии дастуру супоришҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2024 дар маҷмӯъ устувории нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ таъмин гардид. дар ин бора зимни нишасти хабарӣ вазири рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон Завқизода ба хабарнигорон иттилоъ дода гуфт ки дар ин давра ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба беш аз 153 миллиард сомонӣ ва суръати рушди воқеии он ба 8.4% расонида шуд. ба иттилои вазири рушди иқтисод ва савдо, суръати рушди иқтисоди миллӣ дар соли 2024 асосан аз ҳисоби зиёд гардидани ҳаҷми сесоли маҳсулоти саноатӣ, кишоварзӣ, гардиши савдо, мусофиркашонӣ, хизматрасонии пулакӣ, боркашонӣ ва маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ таъмин гардидааст. соли 2024 дар соҳаи саноат барои ноилшавӣ ба ҳадафи чороми миллӣ, саноатикунонӣ бо суръати мамлакат, зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва таъмини талаботи бозор бо маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ, ба кор андохтани иқтидори нав, истифодаи пурраи иқтидори истеҳсолӣ ва содиротӣ, инчунин таъсиси ҷойи нави кор тадбирҳо амалӣ гардиданд. дар ин замина дар давраи ҳисоботӣ дар ҷумҳурӣ 740 корхонаи коргоҳи нави истеҳсолӣ, аз ҷумла 528 корхонаи нави саноатӣ бо таъсиси қариб 20 000 ҷойи нави кор иловагӣ ва барқарор шуда мавриди истифода қарор дода шуд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 53.8 миллиард сомонӣ ва суръати рушди воқеии он 20%-ро ташкил дод. мавриди зикр аст ки ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии мамлакат дар 5 соли охир 2.2 маротиба афзоиш ёфтааст. дар нишасти хабари роҳбарияти Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, иттилоъ дода шуд ки соли 2024 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 247 000 ҷойи корӣ таъсис дода шуд. бо мақсади рушди низоми қонунгузории соҳаи меҳнат ва фароҳам овардани заминаҳои ҳуқуқию ташкилӣ 30 лоиҳаи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ таҳия гардида, аз ин шумора 12 лоиҳа ба тавсиб расидааст. инчунин аз ин теъдод 6 лоиҳа дар баррасии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд. ин нуқтаро имрӯз вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон Солеҳа Холмаҳмадзода земини нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. вобаста ба музди миёнаи ҳармоҳаи номиналии меҳнат ки ба кормандони кироякор пардохт шудааст, иброз гардид ки дар соли 2024 дар миқёси ҷумҳурӣ ин нишондод 2275 сомониро ташкил дод ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 14.8% зиёд мебошад. айни замон дар Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии кишвар лоиҳаҳои сармоягузорӣ аз ҷумла лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбӣ ва имкониятҳои бо кортаъминшавӣ ва лоиҳаи навсозии ҳифзи иҷтимоӣ ва ҳамгироии иқтисодӣ татбиқ шуда истодааст. бояд гуфт ки ҳадафи лоиҳаҳои мазкур васеъ намудани шуғли самаранок мутобиқ ба стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 мебошад ки натиҷаҳо дар ин самт низ бороваранд. дар мавриди бо шуғл таъмин намудани аҳолӣ ҳамчунин гуфта шуд ки шумораи ҷойҳои кори нав таъсис дода шуда соли 2024 нисбат ба соли 2023 16.4 адад зиёд мебошад. дар бахши воқеии иқтисодиёт ҳиссаи бештари 108.6 ҷойи кор ба соҳаи кишоварзӣ, шикор,
хоҷагии ҷангал ва моҳипарварӣ рост омада 39,6 дигар дар соҳаи сохтмон мебошад. Дар ҷумҳурӣ зиёда аз 280 000 нафар дар давраҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ ба таълими касбӣ фаро гирифта шуда. Дар самти ба касбомӯзӣ фаро гирифтани шаҳрвандони мамлакат муассисаи давлатии маркази таълимии калонсолони Тоҷикистон саҳми назаррас дорад. ҳиссаи он аз шумораи умумии шахсони ба касбомӯзӣ фаро гирифта шуда ба 73% баробар шуда 40,546 нафарро дар бар мегирад. аснои нишасти матбуотии роҳбарияти Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволии давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз афзоиши ҳаҷми воридоти сармояи хориҷӣ ба мамлакат дар соли 2024 иттилоъ доданд. Дар ин давра ҳаҷми умумии сармояи хориҷӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардида 4,9 миллиард доллари амрикоиро ташкил намуд. Гуфта шуд, ки аз ҳаҷми умумии сармояи ворид гардида беш аз 4,1 миллиард доллар ба шаҳри Душанбе, 761,2 миллион доллар ба вилояти Суғд, 11,8 миллион доллар ба вилояти Хатлон, 3,2 миллион доллар ба навоҳии Тобеи Ҷумҳурӣ ва 1,3 миллион доллар ба вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон рост меояд. Сармояи мустақими хориҷӣ ба ҷумҳурӣ асосан аз Чин, Амрико, Британияи Кабир, Русия, Қазоқистон, Туркия, Ҷопон, Фаронса ва дигар давлатҳо ворид гардидааст. дар соли 2024 ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ дар маҷмӯъ бо назардошти дигар истеҳсолкунандагони мустақил 17 миллиарду 420 миллион киловаттсоатро ташкил дод, ки ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 941 миллион киловаттсоат зиёд аст. дар ин давра истеҳсоли нерӯи барқ дар нерӯгоҳҳои барқи обӣ дар ҳаҷми 15 миллиарду 761 миллион киловатт ва дар марказҳои барқу гармидиҳӣ дар ҳаҷми 1 миллиарду 659 миллион киловаттсоат таъмин карда шудааст. ин рақамҳо имрӯз дар нишасти матбуотии ҷамъиятҳои саҳомии кушодаи барқи тоҷик, шабакаҳои интиқоли барқ ва шабакаҳои тақсимоти барқ пешкаши хабарнигорон карда шуданд. бино ба гуфтаи масъулини ин сохторҳо, дар давраи ҳисоботи талафоти нерӯи барқ дар нерӯгоҳҳои барқи обӣ ва марказҳои барқу гармидиҳии ширкати барқи тоҷик дар маҷмӯъ 73,7 миллион киловаттсоат барқи истеҳсолшударо ташкил медиҳад. ҳаҷми истеҳсоли нерӯи гармӣ бошад дар ин давра ба 1 миллиону 302 ҳазор гигакалория баробар аст. иттилоъ дода шуд, ки бо дастгирии бевоситаи ҳукумати мамлакат айни замон як қатор лоиҳаҳо дар соҳаи электроэнергетика татбиқ гардида истодааст, ки амалишавии онҳо дар рушди ин бахши муҳими кишвар заминаи мусоид хоҳад гузошт. сайёҳӣ соҳаи сердаромад ва такондиҳандаи иқтисоди миллӣ ба шумор меравад. солҳои охир Тоҷикистон ҳамчун кишвари сайёҳӣ дар арсаи байналмилалӣ шинохта шуда, имкониятҳои давлати мо шоиста муаррифӣ мегарданд. иқтидори сайёҳии Тоҷикистон дар 45-умин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ дар шаҳри Милани, Италия, ки аз 9 то 11 феврали соли 2025 баргузор гардид, муаррифӣ карда шуд. имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон дар 45-умин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ дар шаҳри Милани, Италия, ки аз 9 то 11 феврали соли 2025 идома ёфт, муаррифӣ карда шуд. дар чорабинии мазкур Ҷумҳурии Тоҷикистонро роҳбарияти Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи дастгоҳи иҷроияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ва ширкатҳои сайёҳии мамлакат намояндагӣ намуда, гӯшаи сайёҳии кишварро муаррифӣ намуданд. намоишгоҳи Милан дар қатори намоишгоҳҳои бо нуфузи ҷаҳон калонтарин ба шумор рафта, дар ҳошияи он вохӯриҳои B2C ва B2B ташкил гардида, вобаста ба рушди фаъолияти ширкатҳои сайёҳӣ, зеҳни сунъӣ, масъалаҳои кадрӣ ва рақамикунонӣ дар соҳаи сайёҳӣ баррасӣ карда шуд. яке аз омилҳои калидӣ барои рақобатпазирии Тоҷикистон дар бозори ҷаҳонии сайёҳӣ сифати хизматрасонӣ ба ҳисоб меравад. дар ин самт пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо зарурати омӯзиши мутахассисони соҳаи сайёҳӣ ва ҷорӣ намудани стандартҳои байналмилалиро таъкид намуданд. бо таваҷҷӯҳ ба забонҳои хориҷӣ ва фарҳанги хизматрасонӣ зарур мебошад. дар баробари ин, татбиқи стандартҳои ҷаҳонӣ барои меҳмонхонаҳо ва марказҳои хизматрасонӣ, инчунин ташкили платформаҳои рақамӣ ба мақсад мувофиқ аст. президенти мамлакат ҳамчунин иброз доштанд, ки Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ бояд ҳамчун давлати сайёҳӣ муаррифӣ шавад.
дар дораи иштирок дар биржаи байналмилалии сайёҳӣ ки дар шаҳри Милани Италия баргузор гардид, роҳбарияти донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон низ бо намояндагони муассисаҳои таълимӣ ва ширкатҳои соҳаи сайёҳӣ ва хизматрасонӣ мулоқоту гуфтушунидҳо анҷом доданд. Зимни вохӯрӣ бо намояндагони вазорату идораҳо ва ширкатҳои сайёҳию хизматрасонӣ аз Италия ва дигар мамлакатҳои хориҷӣ аз ҷумла Кумитаи сайёҳӣ ва фарҳангии Сан Марино, Малта, Уругвай ва шабакаи ширкатҳои сайёҳӣ ва меҳмонхонаҳо масъалаҳои муҳим вобаста ба таҳкими ҳамкориҳо дар соҳаҳои мухталифи фаъолияти муассисаҳо мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. ҳамзамон дар дораи сафари мазкур бо ширкатҳои маъруфи ҷаҳонии самти сайёҳӣ ва меҳмондорӣ мулоқоти судманд анҷом дода шуд. зимни гуфтушунӣ ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки дар дораи санадҳои меъёрии ҳуқуқи ҷонибҳо донишҷӯёнро аз рӯи ихтисосу самтҳои дахлдор ба таҷрибаомӯзӣ ва таҷрибаивазкунӣ ҳамзамон минбаъд ба кор фаро гиранд. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ рушди сайёҳӣ на танҳо чун бахши иқтисодӣ, балки ҳамчун воситаи таҳкими ҳуввияти миллӣ ва муаррифии мамлакат дар арсаи байналмилалӣ арзёбӣ гардид. бо шарофати ин Тоҷикистон дар харитаи ҷаҳонии сайёҳӣ метавонад ҷойгоҳи арзандаро ишғол намояд. дар шаҳри Киев бо ташаббуси сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Украина дар якҷоягӣ бо бунёди дипломатияи мардумӣ ва мактаби санъати кӯдакони рақами 2 шаҳри Киев зери унвони Тоҷикистон дӯстиро эҳсос намо ҷамъомати фарҳангӣ баргузор гардид. дар ҷамъомат намояндагони сохторҳои давлатӣ, роҳбарони намояндагони дипломатҳои кишварҳои хориҷӣ муқими шаҳри Киев, олимон ва аҳли адабу ҳунар, ходимони ҷамъиятӣ ва дӯстони Тоҷикистон иштирок намуданд. қисми аввали ҷамъомат бо намоиши нигораҳои рассомони тоҷику украинӣ, аксҳои манзараҳои Тоҷикистон, ашёи маҳсули ҳунари мардумӣ ва асбобҳои мусиқӣ оғоз шуд. як қисми муҳими намоишгоҳро нигораҳои рассоми хизматнишондодаи Украина Григорий Давженко бо номи Тоҷикистон дар эҷодиёти Григорий Давженко солҳои 1941-1944 ташкил дод. дар қисми асосии чорабинӣ ки аз барномаи фарҳангӣ иборат буд, сафири Тоҷикистон Давлаталӣ Назризода бо муроҷиат ба суханҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ҳифзу рушди фарҳанг ва арзишҳои миллӣ дар бораи нақши бузурги фарҳанг дар пешрафти ҳамкориҳо сухан ронда зикр намуд ки ин нишасти фарҳангӣ ба ҷашни сада низ вобастагӣ дорад. роҳбари намояндагии дипломатӣ зикр намуд ки имрӯз Тоҷикистону Украинаро дӯстӣ муттаҳид месозад ки он дар муносибатҳо ва ҳамкориҳои ин ду кишвар махсусан дар соҳаи фарҳанг инъикос меёбад. инчунин дар рафти ҷамъомат Александр Шакало, шарқшинос, нависанда, бунёдгузор ва сардабири маҷаллаи «Украинский свит», Татьяна Серебренникова, мудири шуъбаи китобхонаи халқӣ ба номи «Лесия Украинка», мутахассис оид ба гулдузии анъанавӣ Фёдор Лавриненко, директори бунёди дипломатияи мардумӣ ва Клавдия Давженко, аъзои Иттифоқи миллии рассомони Украина, суханронӣ намуданд. шарқшиноси Украин Александр Шакало дар бораи хешу табории анъанаҳои фарҳангии халқи тоҷику Украин, аз ҷумла дар бораи ба ҳам монанд будани ҷаҳонбинии кишоварзӣ, ёдгориҳои забонӣ, урфу одатҳои мардумӣ, расму оинҳои идонаи офтобӣ ва рамзи ороиши мардумӣ сухан гуфт. дар қисми бадеии чорабинӣ донишҷӯёни факултати шарқшиносии донишгоҳи миллии Киев ба номи Тарас Шевченко аз ашъори классикони назми тоҷик ва намоиши либосҳои миллии тоҷикӣ ва украинӣ наворҳо дар бораи ҷашни садаву имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон, инчунин барномаи консертии муштарак, суруду оҳангҳо ва рақсҳои миллии ду кишвар дар иҷрои ҳунармандони ҷавон аз ҳисоби мактабачагони украинӣ бо либосҳои миллии тоҷикию украинӣ сурат гирифт. боридани барф яке аз василаҳои хуби агротехникӣ ҷиҳати захираи намии замин дониста мешавад. масъулини хоҷагии деҳқонии боғи сомони шаҳри Турсунзода мегӯянд ки боридани барф ва сардии мавсимӣ дар чанд рӯзи охир пеш аз ҳама ба манфиати деҳқонон аст. зеро барф ҳашароти зараррасонро нобуд намуда дарахтонро аз гулкунӣ барвақтӣ нигоҳ медорад. ҷузъиёти бештар дар гузориши омода намудаи ҳамкорамон Бахтиёр Қодирзода. дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат деҳқонони шаҳри Турсунзода боғҳо ва тогзори худро бо усули маъмулӣ парвариш мекунанд. дар фасли зимистон барои давраи тобистон об захира менамоянд ва намнокии заминро нигоҳ медоранд.
дар фаслҳои баҳору тобистон масъулини хоҷагии деҳқонии боғи сомони шаҳри Турсунзода аз сабаби нарасидани об имкон доранд ки боғҳо ва тогзори худро танҳо 1-2 маротиба об монанд. моҳи февралда борон борид, барф борид, ин ҳамаш ба фоидаи кишоварзони мо. пеш аз ин борону барфҳо мо хеле заминҳоро ҳамун намнокӣ кам буд, ҳаракат карда ҳамун яхоб додем, ҳамун мақсад намнокӣ замина вай кардан буд. лекин худо ба шукр мана рӯзои охир борону барф қатъи ин ҳам қариба ай байн рафт, лекин агар об фаровон бошад, ҳолиам агар таги боғо ба ҳамун яхоб тем ин нағз мешавад, фоидавор мешавад. ин сол ҳаво гарм омад, ин хеле хунукиён нашуд, бисёр ҳашаротҳои зарарорам зинда буд. мана ҳамин барфҳо хунукиё қатъи хеле кам мешавад. баъд бо як тарафи вайш барои токпарварои боғдорӣ ба як фоидаи асосии вайш барвақт бедор намешавад ҳамун боғо. дар саҳро нигоҳ доштани барф яке аз тадбирҳои муҳими агротехникӣ мебошад ки барои сарфа намудани намӣ имконият медиҳад. миқдори барф ки дар фасли зимистон мерезад сол то сол гуногун аст. нигоҳ доштани барф ё ҷамъшавии барф барои наҷот додани растаниҳо аз норасоии об кӯмак мекунад. масъули раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода зикр намуд ки фоидаи барф барои соҳаи кишоварзии мамлакат зиёд аст, яъне оби барф нисбат ба обрасонии маъмулӣ 4 маротиба таъсири зиёдтар дорад. махсусан он барои маҳсулоти зироатӣ, ғалладонагӣ ва пахта фоидаи бештар дорад, зеро миқдори зиёди намиро дар замин нигоҳ медорад. нақши маркази синошиносӣ дар муаррифии осори Абуалӣ ибни Сино таҳти ҳамин ном дар Институти фалсафа, сиёсатшиносӣ ва ҳуқуқӣ ба номи Баҳовиддинови Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон чорабинии илмӣ ва муаррифии осори вобаста ба ҳаёт ва фаъолияти Шайхурраис ибни Сино баргузор гардид. дар ин ҳамоиш олимону муҳаққиқон, адибон ва синошиносони ҷумҳурӣ нақши мутафаккири машҳури тоҷику форс Абуалӣ ибни Синоро дар рушди илми ҷаҳонӣ бузург арзёбӣ карданд. абуалӣ ибни Сино яке аз бузургтарин файласуфон, олимон, табибон ва адибони тоҷику форс буда дар рушду камоли тамаддуни ҷаҳонӣ саҳми барҷаста дорад. воқеан нақши барҷастае ки ибни Сино дар таърихи фарҳанги миллат ва башарият гузоштааст, номи ӯро барои аҳли ҷаҳон азиз ва ҷовидонӣ гардонидааст. ба шарофати осори абадзиндаи хеш ибни Сино имрӯз низ ҳамзамон ва ҳамқадами ҷомеаи башарӣ мебошад, зеро ҳикмате ки инсонро ба роҳи рост ва худшиносӣ воқеӣ ҳидоят мекунад, бо гузашти замон моҳият ва арзиши бештар пайдо мекунад. зикр гардид дар ҳамоише ки дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон бахшида бар рӯнамоии чанде аз китобҳои ин мутафаккири барҷастаи тоҷик ки ба тозагӣ чоп шудаанд баргузор гардид. имрӯз муаррифии ҷилдҳои осори Абуалӣ ибни Сино ки аввалин бор ба забони тоҷикӣ ва русӣ тарҷима шуданд ва ба нашр расиданд. ин як кори хеле арзишманд аст барои миллат, барои давлат, барои халқи тоҷик ки солҳо боз дар интизори ин китобҳои бисёр муҳими фарҳангӣ, илмӣ ва осори беназири миллии мо мебошад. нотиқон зикр карданд ки осори боқимондаи Сино бештар аз 250 асарро фаро мегирад ки дар байни онҳо китобу шифо, китобу наҷот, ҳикмат алмашриқия, китобу инсоф, донишнома, мабдаъ ва маод, мубоҳасот, ишорот ва танбеҳот аҳамияти бузурги илмӣ ва фалсафӣ доранд. ӯ дар осораш низоми мукаммали маърифати ҷаҳоншиносиро ба вуҷуд овард ки моҳиятан ҷамъбасти ҳамаи соҳаҳои илми он замона, фалсафа, риёзиёт, табииёт, тиб, мантиқ ва илоҳиёт мебошад. маркази синошиносии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон талош дорад ки дар муаррифии осори Абуалӣ ибни Сино ба мардуми тоҷик ва ҷаҳониён саҳми арзанда дошта бошад. маркази синошиносӣ бо роҳи нашри осори ибни Сино мехоҳад ки онро ба он пеш аз ҳама ба он миллате муаррифӣ кунад ки худ намояндаи ин миллат аст ва чӣ хеле ки медонем
дар осори ибни Сино низ зикр кардидааст. ӯ як тоҷикзабони зодаи Бухоро аст ва осори ӯ ба забонҳои арабӣ ва ба забонҳои тоҷикӣ навишта шудааст ва далелҳо дар бораи мансубияти ӯ ба миллати тоҷик дар худи осори ибни Сино ҳаст ва олимони зиёди ҷаҳонӣ ва махсусан олимони рус инро исбот карданд. Аз ҷумла метавон гуфт Андрей Корбен, Рамодин олими рус дар бораи мансубияти ӯ ба миллати тоҷик, ба халқи тоҷик сухан гуфтанд. ҳукумати тоҷикистон ва халқи тоҷик ба нишони сипос ва қадршиносии ин фарзанди фарзона ва пуршарафи худ дар кишварамон ба номаш чандин хиёбонҳо, донишгоҳҳо ва ноҳияро номгузорӣ карда ҷоизаи бонуфузи илмиеро ба гиромидошти ӯ таъсис додааст. муҷассамаи бузургаш яке аз зеботарин хиёбонҳои шаҳри Душанберо оро дода таҷассуми хирад ва бузургии заковати ӯст. вале бузургтар аз ҳама эҳтироми ӯ ва маскани ӯ дар дили халқи мост. ба қавли олими тавонои олмонӣ Бурхард Брентес, тоҷикон дар мисоли Абуалӣ ибни Сино фарҳанги баландпояи худро таҷассум намудаанд. онҳо имрӯз низ мероси ибни Синоро, ки дар тӯли 1000 сол ба хираду ақли Аврупо таъсир дошт, оқилона ҳифз мекунанд. то имрӯз 80 дору дар фарматсевтикаи ҷаҳонӣ тибқи ҳамон тавсияҳои ибн Сино тайёр карда мешаванд. вале дар баробари ин ибн Сино саҳми бузурге дорад дар рушди фалсафа. ӯ тавонист ки фалсафаи Арасту ва Афлотунро, ки дар Юнони қадим буданд, ба фарҳанги шарқӣ мутобиқ гардонад. ӯ тавонист ки ба фарҳанги мо илми мантиқро ворид кунад ва илми мантиқе ки ибн Сино мегӯяд танҳо ҳамон мантиқи Арасту ва Афлотун нест, балки мантиқест ки рушд ёфтааст ва ӯ тавонистааст ки паҳлӯҳои гуногуни мантиқи арастуиро маслан дар соҳаи силлогизмҳо хеле васеъ гардонад ва рушд диҳад. дар таърихи адабиёти тоҷику форс Абуалӣ ибни Сино ҳамчун шоири ориф эътироф гашта муҳимтарин қисмати осори адабии ӯро шеърҳо ташкил медиҳанд. қасида ва ғазалҳои шоир тасаввуфӣ ва ахлоқиянд, вале рубоиҳои Сино шоирона садо додаанд. афкори ҳикматомӯзи шоир дар ашъораш ба таври равшан инъикос шуда муносибати иҷтимоӣ ва шахсияти бузурги шоирро муаррифӣ месозанд. таъкид гардид дар чорабинӣ. ҳайати эҷодии театри давлатӣ академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ бо сафари ҳунарӣ ба вилояти Суғд рафт. ҳунармандони ин театр дар шаҳри Хуҷанд ба тамошобинон намоишномаи Хунхори Торосиро намоиш доданд. намоишномаи мазкур давоми рӯзҳои 11 то 19 феврал дар театри давлатӣ масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ пешкаши роғибони санъати театрӣ гардонида мешаванд. бори нахуст дар шаҳри Хуҷанд намоишномаи Хунхори Торосӣ ба саҳна гузошта шуд. ин чорабинии фарҳангӣ бо ташаббуси муассисаи давлатии театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутии шаҳри Душанбе рӯи кор омада дар театри давлатии масака ва мусиқӣ ба номи Хоҷа Камоли Хуҷандӣ ҷараён гирифт. асоси зиндагии мо ҷавонон аст. ҷавонон аст ку ва мо кӯшиш мекунем ки ҳар як намоише ки омода месозему пешкаш менамоем бештар вобаста бошад ба ҳаёти имрӯзаи ҷавонон, чунки ҳама ояндаи ҳамин миллату давлат дар дасти ҷавонон аст ва ин чизе ки мо ба саҳна мондем ба ҳаёти оилавӣ, яъне эҳтироми падар, эҳтироми модар, умуман дар бораи виҷдони поку дар бораи амалҳои неки инсонӣ сухан меравад. ман гумон мекунам ки яке аз намоишҳои беҳтарини театри Лоҳутӣ аст ва боварӣ дорам ки ба тамошобини Хуҷанд маъқул мешавад. ба иттилои масъули сафари ҳунарии аҳли кормандони театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ, ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, Лутфулло Давлатзода, театр оинаи зиндагӣ аст. намоишномаҳое ки дар театр ба саҳна гузошта мешавад, аз ҳаёти имрӯза ва гузаштаи мардум қисса мекунад. намоишномаи Хунхори Торосӣ низ инъикоскунандаи доғу найрангҳои зиндагӣ буда, мавзӯи нафс, фиреб ва оқибатҳои ногувори онро ки таҷрибаи талхи ҳаётӣ маҳсуб меёбад, дар худ таҷассум кардааст.
масҳакаи хунхори торосӣ аз рӯи асари драматург Азиз Несин бо коргардонии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Султон Усмонов бори аввал соли 2024 дар Тоҷикистон таҳия гардидааст. Нақши асосӣ Нури Сияҳ Нурро дар намоишномаи мазкур ҳунарманди шинохта Қурбони Собир бозидааст. ҳамин ки омадам Сирдарё мерам ва дастамро дар об тар мекунам, мегӯям салом модар. Мебиём инҷа мислам ки модар аз зиёрат ва расидем охи шаҳра ман намедонам мебини ин иморатҳои нав ҷое ки ман қадам мезадем дар канораш иморатҳои нав шаҳр баъзе хушрӯ нозанин одам дилаш мешкуфа ва болои ҳамаи ин омадану рафтанҳо ҳунар. яъне мо намоиш овардем. қариб 1 сол меша ки намоиш таваллуд шуд ва аллакай мо Самарқанд рафтем бо ин намоиш. اونجا خیلی قبول خوب بود و من باور دارم که دل مردم با دیدن این نمایش یعنی رامتر میشه. یعنی این مسئله روز است. در مرکز روایت نمایشنامه قصه خونخوار از محله تاروس انقره قرار دارد و این اثر ناسازگاری، ناعدالتی و نابرابری های زمان زندگی نویسنده را با مهارت بلند انعکاس کرده است. من اینجا برای آن آمدم که اولین بار است که شما به خانه ما تشریف می آورید و ما نمیگذاریم که شما خود را در اینجا ناراحت بکنید. بفرمایید جناب بسیار بفرمایید قهوه بخشاست برای خدا. باید قید نمود که هنرمندان تئاتر دولتی اکادمی دراموی به نام ابوالقاسم لاهوتی образهای مسکر را با مهارت خیلی بلند تاثیر بخش اجرا نمودند و تماشابینان از تماشای این نمایشنامه یک جهان معنی گرفتند. ما این روز به تئاتر کمال خوشایندی آمدیم. در اینجا کارمندان تئاتر ابوالقاسم لاهوتی یک نمایش تشکیل کرده بودند و این نمایش به من خیلی پسند آمد. این نمایش خیلی جهت‌های تربیتی زیاد داشت. تشکری زیاد به تشکیل کنندگان این спектакль. به من این спектакль خیلی خوش آمد. Был и веселым, и грустным, и печальным. Хотелось и смеяться, и плакать в этом спектакле. Было очень интересно смотреть его. Я не пожалела, что пришла сегодня на этот спектакль. Мне он очень сильно понравился. Я очень сильно благодарю людей, которые играли на этом спектакле. Они трудились ради нас, чтобы мы получили удовольствие от увиденного. театр дар ҳақиқат оинаи зиндагӣ аст ва ин намоишномаи хунхори торосӣ бори дигар собит сохт ки санъати театрӣ на танҳо василаи фароғат балки воситаи муассири тарбияи ахлоқӣ ва инъикоси воқеияти ҳаёт мебошад. спектакли хунхори торосӣ аз 11 то 19 феврал дар театри давлатии масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ намоиш дода мешавад. мухлисони ҳунари волои театр метавонанд ҳама рӯза соати 14 аз тамошои ин асари пурмуҳтаво баҳравар гарданд. бо мақсади пешгирии бемориҳои сироятӣ сари вақт ва ташхису табобат фаро гирифтани беморон ва бо ин роҳ мӯътадил нигоҳ доштани вазъи санитарию эпидемиология дар шафъати муассисаи давлатии маҷмӯаи тандурустии дӯстии Тоҷикистону Узбекистон дар ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон бинои нави шуъбаи сироятӣ мавриди истифода қарор дода шуд. با مقصد پیشگیری بیماری‌های سیرایتی سری وقت با تشخیص و توابت فرا گرفتن بیماران و با این راه معتدل نگاه داشتن وضع سانیتاری و اپیدمیولوژی در شفت مؤسسه دولتی مجمع تندرستی دوستی تاجیکستان و ازبکستان در ناحیه قبادیان ولایت ختلان بنای شعبه سیرایتی مورد استفاده قرار داده شد که در رسم افتتاحی آن رهبریت وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه قبادیان و دایره وسیع کارمندان ساحه تندرستی ناحیه مذکور اشتراک داشتند. طور اطلاع داده شد شعبه سیرایتی از 50 کت از جمله 30 کت برای کلانسالان و 20 کت برای کودکان عبارت بوده، آن با خط اکسیژن تامین کرده شده است. در شعبه مذکور تمام تجهیزات و لوازمات معاصر که برای تشخیص و توبت بیماران ضرورند مهیا کرده شدند که متخصصان ساحه با استفاده از شرایط امکانات مساعد فراهم گشته برای پیشگیری بیماری‌های سیرایتی فعالیت خویش را از پیشتر بیشتر پرزور خواهند کرد. در شعبه سیرایتی نوبنیاد بخش آزمایشگاه نیز فعالیت می‌نماید که آن دارای تمام تجهیزات و لوازمات معاصر در سمت تشخیص بیماری‌های سیرایتی میباشد و در آن متخصصان بلند اختصاص کار و فعالیت می‌نمایند.
бояд гуфт ки бо мақсади сабзу хӯрамгардонӣ ва ба вуҷуд овардани фазои солим дар гирду атрофи шӯъбаи сироятӣ беш аз 600 ниҳолу дарахти гуногуни зебову сояафкан шинонда шудааст ки ба ҳусни муассиса зебогии дигар зам карданд. маврид ба ёдоварист ки чанд сол қабл соҳаи тандурустии кишвари мо низ чун дигар кишварҳои олам имтиҳони сахту сангин пандемияи COVID-19-ро аз сар гузаронид. ин бемории сироятии ҳамагир бори дигар зарурати мустаҳкам намудани пояҳои техникию кадрии махсусан шӯъбаҳои сироятиро дар кулли беморхонаҳои мамлакат ба миён овард. бо назардошти муҳимияти масъалаи мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар ва дар ҳамкорӣ бо шарикон оид ба рушд ва мақомотҳои маҳаллӣ шӯъбаҳои сироятии беморхонаҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат марҳила ба марҳила аз таъмири куллӣ бароварда шуда бо навтарин дастгоҳу таҷҳизоти зарурии тиббӣ таъмин карда шуданд ва фаъолият дар ин самт мин баъд низ идома дода хоҳад шуд. кормандони беморхонаи минтақавии деҳаи ғусари деҳотӣ ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Панҷакент то ҷашнҳои миллӣ дар пеш истода бо бинои замонавии тиббӣ таъмин мегарданд. иншоати мазкур ҷиҳати беҳтар намудани сатҳ ва сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии деҳот бунёд гардида дорои 120 кати беморӣ мебошад. инчунин маркази тиббии шифо ки дар яке аз гӯшаҳои зебоманзари соҳили руди Зарафшон воқеъ аст, таъмиру таҷдид гардида дар шафати он нахустин маркази оши палов ва тарабхона бо тарҳи миллӣ бунёд хоҳад шуд. дар шаҳри Панҷакент дар масъалаи бунёди муассисаҳои соҳаи тандурустӣ эътибори махсус дода мешавад. аҳли кормандони беморхонаи минтақавии деҳаи ғусари деҳоти ба номи Лоиқ Шералӣ то ҷашнҳои миллӣ дар пеш истода бо бинои замонавии тиббӣ таъмин хоҳанд гашт. иншооти мазкур ҷиҳати беҳтар намудани сатҳ ва сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии деҳот бунёд гардида дорои 120 кати беморӣ мебошад ва дар он шӯъбаҳои таваллуд, ҷарроҳӣ, узвҳои дарунӣ ва ғайра ҷой дода мешавад. бино аз 3 ошёна ва таххона иборат буда пас аз мавриди истифода қарор гирифтан он барои 24 000 аҳолии деҳоти ба номи Лоиқ Шералӣ ва ҷамоатҳои наздик хизмат мерасонад. фармоишгари иншоот, идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроии ҳокими давлати вилояти Суғд ва пудратчӣ ҷамъияти саҳомии кушодаи асл мебошад. маврид ба зикр аст ки бинои беморхонаи минтақавии деҳаи ғусар солҳои пеш сохта шуда бо назардошти фаъолияти тӯлонӣ зарурат ба миён омад ки бинои нав барои кормандони ин муассисаи тандурустӣ сохта шавад. бинои нав бо фарогирии тамоми шароит бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокими давлати вилоят бунёд ва мавриди истифода қарор мегирад. дар шаҳри Панҷакент маркази тиббии шифо ки дар яке аз гӯшаҳои зебоманзари соҳили руди Зарафшон воқеъ аст, бо мусоидати мақомоти иҷроии ҳокими давлати шаҳр ва сармоягузории соҳибкор Абдушафеъ Хоҷиев таъмиру таҷдид мегардад. минтақаи хеле ҷои хуб аст. боду ҳавояш ҳам дар лаби дарёи Зарафшон ҷойгир шудагӣ аст. шароитҳои хеле хуб дорад барои дамгирӣ. дар ин ҷо ҳозир табобатгирандон хеле бисёранд. аз хориҷи кишвар, аз дигар ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҳам омода истоданд. зикр гардид ки айни ҳол дар осоишгоҳи шифои шаҳри Панҷакент барои 74 нафар ҷой мавҷуд буда, пас аз навсозӣ барои 220 нафар шароити хуби табобату истироҳат фароҳам оварда мешавад. дар дохили он ҳамчунин нахустин маркази оши палов дар шаҳри Панҷакент ва тарабхона бо тарҳи миллӣ бунёд хоҳад шуд. дар 33 соли соҳибистиқлолӣ дар Тоҷикистон ғайр аз таъмиру таҷдиди муассисаҳои мавҷудаи соҳаи тандурустӣ бо истифода аз ҳамаи имкониятҳо 3076 муассисаи нави тиббӣ бунёд карда шуд. дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ба фаъолияти соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа равона гардидааст. феълан беморхонаи марказӣ, марказҳои саломатии деҳот ва бунгоҳҳои тиббӣ ба беш аз 200 000 аҳолии ноҳия кӯмаки тиббию санитарӣ мерасонанд. ҳамкоронамон Муҳаммадризо Шарифзода ва Толибҷон Сайфов дар ин бора шарҳи бештар доранд. беморхонаи марказии ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дорои 10 шуъба буда бо техника ва технологияҳои наву замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст, ки дар он тамоми имкониятҳо барои табобат гирифтани сокинон ва муроҷиаткунандагон фароҳам гаштааст. ҳамин шуъба дар соли 2009 дар ноҳияи мо тасдиқ шуда омад. мо ҳамон сол шуъбаи касави дирк шудем. касаро хобонда табобат мекунем. кори табибон ҳозир дар ҳозир тамоман осон шудагиаст, барои ки ҳамаи ташхисҳое ки бояд мо бигзаронем ва ҳамаи чиёи ва асбобҳои ёррасон 99% дар шуъба чӣ шудагиаст, ана омода расидагиаст. давоми 2 соли охир хай пештар камтар буд, ҳозир 2 соли охир ҳамаш ин чиқдре ки мебинед ҳама чӣ ҳаст барои табобату ана ташхиси беморон.
من این یکم تجهیزات ما اینه که دوام 24 ساعت فقط پول و نبض خب فشار خون که سرای ترکیب خون نشان داده میستد. لخشه خون هر 6 ساعت پس خودمون دکترها گرفته دیدن میگیریم. لابراتوریمون نزدیک دم جک فراد میکنیم و میگیرد با انا برای که همه کسای خون چی کاردیولوژی این وابستگی دارد به قفزی خون. در برابر بیمارخانه مرکزی ناحیه اینچنین شعبه مؤسسه‌های کمک اولیه طبی سانیتری فعالیت می‌نماید که در تابع خود 54 بنگاه طبی، 7 مرکز سلامتی و 1 مرکز سلامتی ناحیوی دارد. شماره کارمندان شعبه مذکور 698 نفر بوده، 235 نفر در بنگاه‌های طبی، 195 نفر در مرکزهای سلامتی دهات و 268 نفر در مرکز سلامتی کورو فعالیت نموده ایستادند. در همین سوها مقصد بیماران ماده مقصد به مراجعت میکنن و بیماری های حوزی استریخ اندروز مقصد تبابت میکنیم. بعد بیماری های رخی تبابت میکنیم کودکان را. بعد بیماری های چریبنوی مقصد همه را ما مقصد درمانی میکنیم. اولین درجه گردش خونی همه انسان رو مقصد خوب میکنند، بهبودی برای همه انسان کربرشین خون انسان رو فایده آور مقصد. بعد برای کودکان باشد برای استخوان ها رو جابجا کنی استخوان ها مقصد آب و تابیابی ارگانیسم، هم برای فکرانی معاینه سر. همزمان در جماعت دهات یکتوت ناحیه عبدالرحمانی جامی مرکزی سلامتی نو زمانوی در دوران صاحب استقلالی کشور بنیاد یافته است که طبیبان و همشیرگان اویلوی آن با اهالی دهه‌های ترسونزاده و دهه یکتوت خدمت رسانی طبی میرسانند. منطقه که مرکز سلامتی خودی مرکز سلامتی خدمت رسانی میکند و بنگاه‌های تابع آن همش میتوند مشکلات شما در همینجا دسترس کند. مراجعت بیماران همشون همینجا بیان، همین اهالی که ما خدمت رسانی میکنیم بنگاه کتی 31,000 اهالی است. همه همینا دکتر زنان هم داریم، طب اولیه کودکان هم داریم، لابراتوری هم هست، همینجا تشریفش همینجا میبرن. تأسیس مرکزهای سلامتی دهاتی این نو در دهه‌های دوردست امکان می‌دهد که طبیبان و همشیرگان اویلوی با استفاده از امکانیت‌های موجود بوده به ساکنان خدمت رسانی طبی و سانیتری نمایند. бо мақсади баланд бардоштани сатҳи дониши наврасон оид ба ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон дар самти пешгирии тағйирёбии иқлим дар муассисаҳои таълимии ноҳияи восеъ ҳамоишҳои маърифатӣ ҷараён доранд. Чунин чорабинӣ дар як муассисаи таълимии ҷамоати деҳоти Худоёр Раҷабов ҳам ташкил шуд. об сарчашмаи ҳаёти мо аст, онро бояд тоза ва озода нигоҳ дошт. бо ҳамин унвон дар деҳоти ба номи Худоёр Раҷабови ноҳияи восеъ бахшида ба эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи приақҳо ҳамоиши маърифатӣ доир карда шуд. чорабинии мазкур бо ибтикори шуъбаи маорифи ноҳия бо мақсади баландбардоштани сатҳи дониши наврасон оиди ташаббусҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ҳифзи приақҳо роҳандозӣ гардид. дар ин ҳамоиш омӯзгорони фанни география аз 6 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии минтақа оиди яке аз масъалаҳои умдаи байналмилалӣ ки ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро ба он кашидааст коҳиши приақҳо дар кураи замин мебошад, таваҷҷӯҳи наврасонро атрофи ин мавзӯъ ҷалб намуданд. дар ҳамоиш қайд гардид ки приақҳо манбаи асосии обӣ дар тамоми кишварҳо ба шумор рафта барои бо об таъмин кардани аҳолӣ хизмат менамоянд. ҳифзи приақҳо бо реҷаи миллӣ ва байналмилалӣ ҳамчунин ташаббусҳои давлату созмонҳои байналмилалӣ роҳандозӣ мешаванд. вобаста ба ин мавзӯъ дар викторинаи саволу ҷавобҳо хонандагон фаъолона иштирок варзида беҳтарин иштирокчиён бо сипосдома қадрдонӣ гардиданд. пеш аз ин ҳамоиш ҳамин гуна чорабиниҳо дар дигари муассисаҳои таълимии ноҳия гузаронида шуданд. гузориши хоҷа Назриф Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид. тамошобинони азиз, ин буд барномаи иттилоотии Навид ки мустақиман манзури шумо гардонидем. тансиятию хонаободии шумо орзуи ҳамешагии мост. хайр, то дидори оянда.